салом дуруд шунавандагони азиз, меҳмони имрӯзаи барномаи роҳатбар. Албатта имрӯз мо меҳмон дорем. Сароянда, продюсер, шоумен ва соҳибкор, шахсе ки на танҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, балки дар ҳаёти воқеӣ ба истилоҳи ҷавонон офлайн низ мухлисони зиёд дорад. Хитмейкер ва аз ҳама муҳим шахси хоксор Муборис Усмонов, хуш омадед ба барнома. Бисёрам шод ҳастем ки имрӯз дар барномаи шумо ҳастем. Салом барои ҳама. саломат бошед, хуш омадед. ҳиссиёт чӣ гуна аст? Аз субҳ корҳои зиёдро ба анҷом расонидед ё ин ки аз субҳ як кор ба анҷом расонида, мана ин эфир дуюм кор аст ки бояд ба анҷом расонем. Барои ман фикр мекунам ки бисёр як рӯзи хубам аст. Ман одатан субҳ барвақт мехезам соати 12 барои рӯзи ман гӯё ки нав оғоз шуда истодааст. соати 12 хуб аст. Ман 12:30 аз хоб мехезам ва баъдан ба кор меоям соати 13, чун барномаи роҳатбар соати 13 оғоз мегардад. Саломат бошед. Мо умуман шахсони сархез ҳастем ба назарам. Ҳам ман, ҳам шумо. Дар мавриди ман фикр мекунам ки асос он нест ки ту кай бедор мешавӣ, асос он аст ки ту кадом корро ба анҷом мерасонӣ. то чӣ андоза самаранок ҳастӣ, ба истилоҳ продуктивӣ мегӯям. Бале, дуруст гуфтед. Дар мавриди иқлим бароятон ҳамин як ҳавои абрнок таъсир мерасонад ё ин ки на? Бале, бисёр таъсир мерасонад. ҳатто ҳавое ки камтар тоза нест ва ҳаво медонем ки одатан охири вақт тоза нест. Сабаб чангу ғубор, мошинҳо, дигару чизҳо сабаб ҳастанд ва ин чиз на танҳо фикр мекунам барои ман, балки барои ҳама таъсир мерасонад ва ҳаст таъсир мерасонад. Бале, обод ҳаво вақте ки борон мешавад, ман масалан баъзе ҷойҳо ҳаст ки на шикастаем гӯему, онҳо сахт лат хӯрданд. Аз ҳамин лиҳоз баъзе пои ростамам дард мекунад баъзе вақт. Як ҳолат буд ки ман барои шумо нақл мекунам, барои чӣ пои рости ман дард мекунад. Мо акс нагузаштем, ман дар Бали будам, дар Индонезия. Мо як моҳ тақрибан гуфтам меравам, ман рефреш, дигар одам мешавем, як ҳиссиётҳо нав мешаванд, таассуротҳо. Ҳамхелам шуд ки як ҳафта истироҳат кардем, баъдан дар он ҷо медонед ки мотоциклҳои майда аст. ҳамин аз мотоцикл задам, авария кардем, бисёр авария сахтам шуд. Хайрат ягон кас осеб надид ба ғайр аз ашёи чизу дигар чизҳо, вале ман осеб дидам худам. Ҳамин ҳолат шуда буд. Бале. Чунин як ман акс нагузоштам, вале аксояш аст, ман нишон медиҳам. ҳатман мо баъд аз барнома инро албатта пурсон мешавем. Дар мавриди акнун ман намояндаи ягон ширкати суғуртавӣ нестам, вале ба ҳар нав суғурта буд ё ин ки муроҷиат кардед? Ман рости гап, мо аз пеши худамон рафта будем бо дӯстон, як виллаи калона иҷора гирифта будем дар он ҷо ва ягон суғуртаам накардем, дар бо ин чиз фикр накардем ва то як андоза худи муолиҷаам нисбат ба Тоҷикистон агар назар кунем, бисёрам дар дигар давлатҳо қимат аст барои шаҳрвандони хориҷӣ. Дар мо чӣ гуна аст? Яъне бо нархи дастрас гуфтан мумкин аст? Тиббиёт хело дастрас аст барои мо. Бале. воқеан ҳам. Акнун ин дафъа, ин навбат агар ба сафар равед, суғурта ҳатман гирифтед. мо номи ягон ширкатро нагирифтем, аммо ширкати шумо метавонист дар ин навор бошад. Бале. Саломат бошед. қабл аз ровигӣ фаъолияти соҳибкорӣ доштед ва албатта чӣ тавре ки дар зиёд суҳбатҳо гуфтаед ки дар собиқ бозори Шоҳ Мансур як лухт помидор мефурӯхтед ва ҳоло ҳам фаъолияти соҳибкорӣ доред. Вале медонед, аз якчанд шахсон вақте ки шунидам, ҳамчун роҳбар бисёр як шахси ҷиддӣ ва сирталаб ҳастед. Ин ба ҳақиқат рост аст, ба ҳақиқат дуруст меояд ё на? То як андоза ҳа, вале то як андоза агар аҳамият диҳем, агар инсон кори худа хуб ба анҷом расонад, ягон ҷиддигӣ лозим нест, ягон сахтгирӣ ҳам лозим нест. Вақте ки инсон аз удаи кори худ намебарад, ман фикр мекунам ки он вақт дар раванди ислоҳшавии инсон бояд ки бевосита роҳбар иштирок кунад. Барои ҳамин сахтгир будан то як андоза хуб аст, вале ман кӯшиш мекунам ва кӯшиш мекардам ки доим ҳамроҳи ҳамкороне ки нафароне ки бо ман кор мекунанд дӯст бошам, наздик бошем. Вале ҳаст як доираи муайян ки мо бояд аз он набароем дар оиди эҳтиром ва муносибатҳои корӣ. як субординатсия ё ки иерархия чунин истилоҳот албатта. Бале. ва як масъала дигарро пурсам мехостам. Агар хато накунам, тақрибан 10 оғоз аз 10 ё ин ки то 15 сол аст, ба фикрам ҳамчун роҳбар кор ва фаъолият доред дар ин ё он ширкатҳое. Бале, ман айни замонам муассис ҳастам, муассиси чанд корхона гӯям, хато намекунем. Бале, тақрибан аз соли 2013 буд, 14 инҷо. Бале, 10 сол мешавад.
беҳтарин ман суоли худро ба анҷом нарасонидам. Маслан зиёд шахсонро аз кор сабукдӯш кардаед ки онҳо тамом аз имрӯз эътиборан ман намедонам мавзӯъ набошад марҷона бошад аз кор сабукдӯш ҳастед ё ин ки шояд чун ҳолатҳо будан ё набудан намедонам, лекин ман асосан сабукдӯш намекардам. бисёри вақт мешуд ки нафаре ки кор карда наметавонист худаш мерафт, лекин ман чун ҳолата надорам ки гуфта бошам ки буро аз инҷо рав дигар набиё. Набуд чун ҳолат. Набуд. дар таҷрибааш мо набуд умуман. ба фикр не, шояд бошад, ман дар ёдам нест. Шояд медонед мо чӣ қадар дар ин 10 сол бо тасаввур кунед бо чӣ қадар инсонҳо шумо кор мекунед. Ва фикр мекунам ки дилхоробар ин масъаларо мефаҳмад ва алалхусус соҳаи медиа ин соҳае аст ки доим чӣ гӯям тағйирёбанда аст ва худи инсонҳои эҷодие ки ҳамроҳи ту кор мекунанд ва ба корхонаи ту ба кор мебиёнд ва ёам шахсҳои бисёр эҳсосотӣ ҳастанд ва барои бо ҳар як нафари онҳо кор кардану таби дили онҳоро ёфтану чӣ гуна онҳо хислатҳо доранд фаҳмидан бисёр кори душвор аст. умуман бо шахсони эҷодӣ кор кардан бисёр кори душвор аст. агар самти дигар соҳа кунем ки эҷодиёт ин ғояҳои нав, фикрҳои нав, дигару дигар, а вақте ки ту масалан бухгалтер ҳастӣ ё ягон корхонаи дигар кор мекунӣ, ту аллакай медонӣ ки салоҳияти ту дар доираи муайяни корӣ аст ва ту бояд охири моҳ ягон эҷодиёт чӣ гуна аст, саволи шумо бояд аз дигар саволотон такрор нашавад ё барноматон фарқ кунад, номаш дигар бошад, хислат, рафтор ҳамааш фарқ мекунад. воқеан ҳам. ва дар масъалаи дигар мо як акнун оҳиста-оҳиста ба самти сарояндагӣ наздик мешавем. Бозам он 10 ё 11 соле ки албатта қабл мо дар хотир дорем, Муборис Усмонов машҳур аст, ҳама мешиносад. албатта ба монанди ҳозира барнома имшаб дар ҳар як хонадон ё ин ки чӣ тавре ки ба ислоҳи русӣ мегӯянд дар ҳар як дарзмол садо медиҳад. чӣ сабаб гардид ки фаъолияти сарояндагиро оғоз кард? Яъне ба ислоҳи русӣ чун як зона комфорта вуҷуд дошт ки даромади муайян, шариконе ки ба шумо бовар мекунанд, як ҳисоби миёнае ки дар бозор аз дигар ровиён то ҳатто фарқ мекунад. Мо ба рақамҳо наздик намешавем. ҳатто ба фикрам ки афзуда аст. бисёрам мо шояд аз ҳама ровии гаронарзиштарин бошам дар Тоҷикистон, шояд. воқеан ҳам ва ман ҳам албатта вобаста ба оне ки ин медонед чӣ аст, ин нархгузори худаш ин чӣ аст. ҳамчун ровӣ гуфтаст, ҳамчун сароянда нафарони зиёд ҳастанд ки аз ман гонорарашон хеле зиёд аст. Лекин ҳамчун ровӣ барои чӣ? Барои ин ки ман чӣ гӯям, то як андоза медонам ки меҳнате ки ман мекунам ва мехоҳед ки шумо дар маъракатон манро бинед ва мехоҳед ки сифати маъракатон воқеан дар чигам баланд бошад ва маърака хуб гузарад, шумо интихоб доред. Яъни нархгузори то як андоза ман метавонам ҳозир кам кунам ва ҳар рӯз туй равам, лекин ман метавонам як бор равам па 5-6 маъракаи дигаронро ҷавобашро диҳад. Лекин инам аз кадом сабаб аст? Ин фикри шахсии ман аст. Масалан дигар ровӣ метавонад бо дигар нарх кор кунад. Инам кори шахсӣ. дуруст, шумо метавонед Муборис Усмоновро даъват кунед, шумо метавонед Фирдавси Каримзодро даъват кунед. Яъне инҷо гап сари интихоб меравад. албатта ман дар масъалаи чӣ гуфта истодам? вақте ки мо яъне мо аз мавзӯи асосӣ каме дур шудем. бале дуруст мегӯед. Барои чӣ сароянда шудам ё амин касба? Ман ин касб буд рости гап. Соли 2014 ё 15 аҳамият дид, як 3-4 таронаи ман мо интишор кардагӣ ҳастем. Агар ба таърихи фаъолияти ман аҳамият дид, пештар ман аз аввал мехостам, мисли шояд бисёр нафарон мехостем ки сароянда шавем, лекин ман ҷиддӣ сароянда мешудам. ҳатто замоне буд ки мо аранжировка мекардем, дигар корҳо ва ҳамон замонам буд ин хел ҳолатҳо, вале ин чиз буд. Вале ман фикр кардам, вақти соли 2015 мо якчанд суруд интишор кардем, ман фикр кардам ки хуб аст, лекин барои оне ки дар бозор мавқеи муайян ҳам талабот пайдо шавад, ман бояд чӣ кор кунам? Ман бояд пеш аз ҳама як маҳсулоти дар бораи сифат гап занем, бо сифат кунем. Барои ҳамин ман гуфтам Муборис, мо ҳозир камтар таваққуф мекунем, маблағи муайяна ҷамъ мекунем ва ба ин кор ҷиддӣ меравем. Барое ки тамошобин арзандаи он аст ки чизҳои ҷиддӣ тамошо кунад, ҷиддӣ гӯш кунад. Барои ҳамин корро кардем ва яке аз сабабҳояшам ин буд ки ин хоҳиши ман буд, яъне чун ин орзу буд, вале сабаби асосияшам аҳамият диҳем. Агар то як андоза агар дурӯғчӣ нашавем, рост гӯем мисли дигар нафароне ки не ман, яке аз сабаби тиҷоратӣ ҳам дошт, вале он чизе ки ман сарф кардам, мо он кор карда истодем, вале бисёр маблағи калонам мо сарф кардем ва ман ин чиза чӣ мегӯям, аз чӣ хурсанд ҳастам? Аз он хурсанд ҳастам ки ман бо беҳтарин клипмейкерҳо,
оҳангсозон аранжировщикҳо кор кардам. Масалан ки беҳтарин шеър менависад, ҳа Орзуи Соев, ки беҳтарин мусиқӣ дар Тоҷикистон мешавад, Даврони Рамазон, дар Ӯзбекистон ки Шаҳбоз Насирҷанов, аранжировка ки хуб мекунад, Бадалбаев ё Ҳусниддин ё дигару дигар. Яъне бо беҳтаринҳо гирифтем, кор кардем, як тим вай кардем ва билохира ин чиз як натиҷаи хуб дод. дар маҷмӯъ ин суолро ман дар рафти суҳбат бояд аз шумо пурсон мешавам, вале акнун боз бармегардем. Инро ма аз суҳбати охирини шумо фаҳмидем ки албатта шумо дар мавриди рақам, адад, маблағи хардшуда пинҳон намекунед ки $100,000 барои 20 тарона ва як консерт. тарс, чунин як тарс вуҷуд надошт ки шумо бо худ суҳбат намекардед, ҳей мубориз ин маблағ шояд бар нагардад, чунин бале буд, вале ман барои чӣ кор мекунам? Барои он кор мекунам ки баъзе орзуҳои худро амалӣ кунам. Ман метавонистам як мошини қимат харам ё як хона харам ё ягон чизи дигар, вале ман гуфтам ки мошини қимати хона аст, акнун бояд ки ту яке аз орзуҳое ки дошти вай амалӣ кунӣ. Бароям дӯстони азиз кӯшиш кунед ки нобаста аз ҳама ҳолат амалӣ шудани орзу ин як ҳаловати хосаи худро дорад ки бо ягон чиз ина баробар ва муқоиса кардан намешавад. Барои ҳамин ин эҳсосотое ки ин ҳамун дофамини ки мебиёрад ҳамин чиз дигар ягон чиз додан. Вақте ки бо ин кор муваффақ мешавад, лекин вале медонед ман ҳар як 3-4 сол барои худам мегӯям ки ягон чизи нав кардан дар кор, барои ин ки як чӣ гӯям, якҷо меистӣ, барои ягон чизи нав лозим аст, ягон чизи нав лозим аст, ягон чизи нав лозим аст. Барое ки умуман шахсони эҷодкор чӣ гуна ҳастанд, барои мо муҳим аст ки ягон навгонӣ бошад ки нобаста аз пул мо аз қафои он равем. дар мавриди ҳар як 3 сол чӣ тавре ки мо шунидем, як навоварӣ ворид кардан аст. Яъне имконпазир аст ки албатта мо дар иҷрои Мубориз Усмонов таронаҳоро бо забони русӣ шунидем ва дар як вақти муайян агар акнун дуруст аст то чӣ андоза шуморо бо тимати шояд муқоиса кардан ё не, вале ба ҳар нав интизор шудан мумкин аст ки шумо шояд бо мусиқачиён ё сарояндагон аз Амрико шояд чун як нақша мегузоред ки бо онҳо коллаборатсия, дуэт таронаҳо сабт кунед. Агар аҳамият дид, ман асосан бо сарояндагони рус мехоҳам. Мо якчанд фикрҳои хубам дорем, аллакай чугем ҳамсуҳбатам шуда истодем ва соли дигар шумо насиб карда бошад, вале якчанд таронаҳои дуовозор бо бисёр сарояндаҳои машҳури хориҷӣ гӯш хоҳед кард. беҳтарин, яъне ин ба монанди чӣ тавре ки шоирон мегуфтанд ширу шакар мешавад, забони тоҷикӣ ва забони русӣ, ё ин ки ду сароянда бо забони русӣ замзама мекунанд? Шояд бо забони русӣ ҳам шояд, шояд бо забони тоҷикӣ ҳам ду сарояндаи ман тоҷик ва дигари масалан аз Русия бошад ва ҳам тоҷикӣ хонад, шояд ин хелиш ҳам шавад. Беҳтарин. Дар масъалаи сароянда Араш каме суҳбат мекунем. Агар аҳамият дода бошад, ӯ бо беҳтарин диҷейҳои сайёра таронаҳо омода мекунад, яъне бо Маршмелло, бо дигар сарояндагон. Чунин нақшаҳо ҳастанд ки як нақшаи хуб гузоред, шояд таронаи як матн, чун ҳамешагӣ матни хуб нависед ва бо диҷейҳои байналмилалӣ ҳамкорӣ кунед. Медонед хоҳишҳо зиёд ҳастанд, вале ин аз чӣ вобаста дод? Қарсак аз ду тараф аст. Мо хоҳиши зиёд дорем, вале масалан ина шояд як фикр карда баромадан лозим аст, не ки дар бораи ин чизе ки бо диҷои машҳурро кор кардам фикр накардам то ҳол. ва боз як чизи дигарро муайян кардан мехостам аз шумо. Мо чунин як онлайн суҳбат доштем бо сароянда Манижаи Сангин ва ин 2 сол қабл буд ва вақте ки мо дар мавриди маъруф гаштани Манижа дар як гурӯҳи махсус гуфта будем ва гуфта будем ки шояд бо сарояндагони англизабон онҳо ҳам нияти ҳамкорӣ доранд ва мавқеи Манижа чунин буд ки агар пешниҳод кунанд чаро на, яъне тақрибан гуфтан мумкин аст ки яъне нияти ин сароянда он буд ки ман ба назди онҳо намеравам. шумо низ чунин мавқеъ доред ё ин ки на? Ман фикр мекунам ки бисёри вақт умуман ин муҳим нест ки якум меравад ки дуюм. Асос муҳим аст ки коре ки ҳар як нафари эҷодкор ба итмом мерасонад, ин асосан барои тамошобин аст, барои шунаванда аст, барои халқ аст. Асосан ки барои халқ маъқул шавад, барои тамошобинон маъқул шавад. Ин муҳим нест ки якум меравад ки дуюм. Ман бисёри ҳолатҳо шудааст ки худам рафтам ва бисёри ҳолатҳо шудааст ки ба назди манам омаданд. Вале ман фикр мекунам ки баъзе вақт не доимо як коллаборатсия, умуман як кори муштарак бевосита самарааш дучанд аст ба ғайр аз оне ки ту танҳо мекунӣ. Барои ҳамин
ин як мубодилаи боз аудитория байни якдигар аст. Ман тарафи мусбиаш зиёд аст ин масъала. воқеан ҳам яъне дар масъалаи ҳамкорӣ шумо ҳамин тавр ҳам яъне ҳамон хоксориро пеша карда дар масъалаи кадом маҳсулот омода мешавад, бо кадом сифат омода мешавад ва билохира ин ба шунаванда пешниҳод мешавад. Ба ҳамин хотир яъне шумо барои шумо дигар масъалаҳо, дигар омилҳо дар ин масъала муҳимтаранд яъне. Бале, дуруст қайд кард. Воқеан ҳам. Як акнун бармегардем ба мусиқии тоҷик. Дар бораи ҳолати имрӯзаи мусиқии тоҷик чӣ назар доред? Ман фикр мекунам ки ҳолати имрӯзаи мусиқии тоҷик бисёр ҳам хуб аст. Агар ба 5 соли пеш аҳамиятем ҳозир аҳамиятем ё 10 сол пеш бисёр ҳам хуб шудааст ва бисёр ҳам хуб шуда истодааст ва ман фикр мекунам ки дар оянда бисёр ҳам хуб мешавад. Зеро сарояндаҳои нав ба нав пайдо шуда истодаанд, контентҳои нав ба нав. Умуман пешравии ҷиддӣ ҳаст ва умедам бар он мебандам ки мешавад. Барое ки чӣ гуна мо пешравия муайян мекунем. Аҳамият медиҳем ба 5 сол ё ба 4 соли пештар ва ҳозир ва мебинем ки воқеан пешравии хуб ҳаст. Нигоҳ кун чӣ қадар клип 3-4 соли охир чӣ қадар мюзик видео интишор мешаванд, чӣ қадар таронаҳои нави сарояндор мебаранд. Ин хел набуд. 5 соли охир, ҳамин як 4 соли охирам мегӯем, ҳамин 4 соли охир чунон як инқилоби мусиқавӣ шуда истодааст ва ин хел ҳолатҳо набуд. Дар дил хо жанр рӯзи мо сароянда дорем ки пеш аз ҳама пеш аз ҳама шодиовар он аст ки онҳо бо забони тоҷикӣ мехонанд. воқеан ҳам. албатта ман медонед як чизи дигарро ман пайхаст бурдам. На танҳо сарояндагон, ҳатто бархе аз блогероне ки чунин як шаку шубҳа доштанд ки як саҳнача бо забони тоҷикӣ омода мекунам, як саҳнача бо забони русӣ, онҳо ба пуррагӣ ба забони русӣ гузариш карданд. Ва агар хоҳед ман ҳатто номбар мекунам он бо забони русӣ гузаштам ё тоҷикӣ? Ба пуррагӣ ба забони тоҷикӣ гузаштам. Бале, дуруст. Яъне ҳамон чӣ тавре ки шумо дидед вақте мо 8 сол пеш вақте ки ба маърако мерафтем, анҷо аз мо ҳатто талаб мекарданд ки чӣ гӯям бо забони русӣ мо туя барем ё дигару мисол ровигӣ кунем. Яъне ки як талабот буд, вале ман айни замон аҳамият метиҳам 90% ё қариб 95% дилхо маърака ё дилхо контенте ки мебинед контенти миллӣ аст. Пешравии давлатам аз он аст ки мо забони давлатӣ, забони миллия пеш мебарем. Ин бисёр чизи муҳим аст. Мо дилхо вақт ман мехостам ки контенти миллӣ пеш равад. Контенти миллӣ аз кадом лиҳоз пеш меравад? Аз мову шумо, аз суруд, аз кино, аз дигар чизҳое ки пайвастагӣ доранд бо фарҳанг. Барои ҳамин фарҳанг фикр мекунам ки яке аз омилҳои бисёр омилҳои муҳим барои рушд ва ташаккул ёфтани контенти миллӣ аст. воқеан ҳам. медонед бо як хоҳиши худ ё ин ки бар шумо он қадар ҳам писанд наомад, шумо дар мавриди ҳамон лаҳзаҳои фаъолияти эҷодии худ қисман маълумот пешниҳод кардед. акнун мехостем шояд дар як шакли пурра бошад беҳтарин лаҳзаҳоро дар фаъолияти эҷодии худ ба хотир оред. шояд як лаҳзаи хотирмон буд, шояд на он қадар хуб буд. акнун беҳтар мешуд ки як лаҳзаи хубтару беҳтари хотирмон дар фаъолиятам албатта дар фаъолият ман фикр мекунам ки яке аз боз як бор дигар фаъолият бигӯед, қисса ба хотир меояд. бале, ман фикр мекунам ки яке аз лаҳзаҳои фаромӯшнашавандаи ман дар он буд ки дар телевизион ба кор даромада будем. Вақте ки мо лоиҳаи имшаба пешниҳод кардем ва ин лоиҳа қабул карда будам, ин яке аз лаҳзаҳои хотирмон буд шахсан барои ман. Зеро ки ҳозирам агар барои ман гӯям, ман меравам кор мекунам, лекин бо шартҳое ки ҳамин хел шартҳо бошад ки барои манам барои нафаре ки кор медиҳад дуруст ояд. яке аз чунин лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда ҳамин буд. Вақте ки мо нашри аввали имшаба бо хато накунам тахминан ниёз ва интишор карда будем, ин бисёр ҳолати шахсан барои ман ҳам ифтихор мекардам, ҳам ҳаловат мебурдам ва ҳеҷ гоҳ ман ин ҳолата фаромӯш намекунам. Вақте ки дар телевизион тамошо кардам, ман то онам дар телевизион кор карда будам. Дар телевизиони Сафина ҳам як муддат мо ҳам фаъолият доштам. дар телевизиони Сафина лоиҳа доштед? лоиҳа надоштему. Мо ҳамроҳи дӯстам Шодравон Фаридун Хайруллозода барнома дошт, Насими Суб буд ба фикрам хато накунам, ва дар он барнома ман рубрикаи мусиқавӣ мебурдам. оиди як бахш буд, бахши мусиқавӣ. Ман дар бораи мусиқиҳои нав, таронаҳои нав ва михе як бахш доштам, 5 дақиқа буд ба фикрам. Бори аввал ман дар он ҷо кор кардам, ҳамин тавр буд. Лекин вақте ки барномаи муаллифии ман интишор шуд,
бисёрам хурсанд шуда будам. ман диққат дигар шуд ва дар як лаҳза уман ба назари ман ин ҳама то лоиҳаи имшаб буд вақте ки шуморо ҳатто дар баъзе аз саҳначаҳои гурӯҳи ғарибшо медидем бале ва боз дар мавриди уман лоиҳаҳои зиёд буданд ки шумо ман шахси эҷодкор вақте ки мо дар хуҷанд дар ашт будем дар ашт зиндагӣ мекардем дар шайдон мо вай доштем дастаи КВН респект ном дошт ин даста ҳам капитани ҳам даста ман будам ва мо бисёр дар вилояти суғ ҳам ҷойҳои намоёна интиқол мекардем зеро дар душанбе он вақт ба фикрам КВН шояд буд шояд он қадар ҳам вай набуд вале асосан КВНу лоиҳое ки пайвастагӣ дорад мисли камеди хуҷанду мо камеди шайдонам доштем ина ман ташкил карда будам дигару дигар ин ҳамаи онҳо асосан дар вилояти суғ буданд махсусан дар хуҷанду ноҳияҳое ки дар наздикии шаҳри хуҷанд буданд ва бисёр буд бисёр коро кардем уман агар аҳамият дид хеле зиёд тоҷикистонро ҳам муаррифӣ кардед дар бале ман дар тими асосии мунтахаби тоҷикистон буд мо то нимфинали русия расида будем то марҳилаи нимниҳоӣ нимниҳоӣ бош ва дар он ҷо низ лигаҳо зиёданд яъне медонед бо оне ки мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида будем он аз саҳнаи асосӣ аз высшая лига ба истилоҳ каме фарқ мекард ин ман намедонам премер лига буд ба хато накунам агар лигаи дуюм буд вале онам ба фикрам дар телевизион намоиш медоданд бале намоиш медоданд аку высшая лига ин лигаи аз ҳам асосӣ аст барои фикр мекунам высшая лига гузаштан камтар муддати муайян набуд лекин ба фикри ман агар мо нимниҳои даврае ки шумо гуфтед мо то он расидем ин худа шалака як натиҷаи хуб аст ин дар таърих нашуда буд ин кор дар таърихи КВН дар тоҷикистон ин кор нашуда буд бале мо то ҳама ҷо рафта будем бале ин даста мунтахаб буд ҳамара ҳама бачаҳои ҷамъ ман вақт дар радио кор мекардам ҳама бачаҳои ҷамъ карда буданд ки гуфтам бачаҳо биёед ҳамин хел имконият ҳаст вале бисёр хуб шуд ман лига бисёр омехта буд уман шахсоне ки иштирок мекарданд дар маҳфили зарифон аз хуҷанд баъд баъзе аз ҳуқуқшиносон аз донишгоҳи славянӣ ман медонистам гулдухтаронро ва дар маҷмӯъ ҷамъ кардед акнун аз ҳама хотироти нек бармегардем ба фаъолияти сарояндагӣ боз ба хотироти беҳтар гуфтан мумкин аст мухлисони шумо бештар кадом сурудҳоятонро дӯст медоранд таронаҳоятонро ман чӣ гуна муайян мекунем ҳар як мухлис таронаи муайяни худро дорад барое ки ҳар як тарона ҳолати муайяни ин ё нафарро инъикос мекунад ман фикр мекунам ки таронае ки аз ҳама зиёд просмотр дорад ҳамаро зиёдтар шояд ки дӯст доранд чун таронаҳо зиёд ҳастанд таронае ки фикр мекунам аз миллион аз 2 миллион зиёд ҳастанд но мухлисони зиёд доранд бисёр таронаҳо ҳастанд фикр мекунам қариб шояд як 20-30 таронаи ман аз миллион зиёд бошад ба фикрам аз соли 2022 умуман ба фикрам ҳама таронаҳо миллионик ҳастанд ба истилоҳ ман аз аввали фаъолият аз соли 2022 ба фикрам дуруст гуфтед шояд 2022 буд лекин аз аввали фаъолият вақте ки мо он вақт дар YouTube интишор мекардем YouTube ам иқадар 2020 сол 2020 сол иқадар сахт YouTube ам фикр мекунам мисли ҳозира ки машҳур аст чун машҳур набуд вале мо дар як шаб 50-100 ҳазор просмотр мегирифтем ин бисёр як дастовард буд барои ман он вақт дастовард беҳтарин ман таронаи кам чун мо дар мавриди беҳтарин таронаҳое ки ман тамошобин зиёд дорад 26 ноябр яъне ин 8 рӯз пас як сол мешавад ин таронаро ман нашр кардам 40 миллион мешавад тақрибан акнун лозим аст ки дар 8 рӯз бояд тақрибан 900 ҳазор дигар тамошобин ба даст биёрем ва мешавад то охири мо ба фикрам имконпазир аст ва ба фикри шахсии ман ин тарона дар қиёс бо дигар таронаҳои шумо бо мадинак назар ва беҳтарин нест ин фикри шахсии ман аст метавонад иштибоҳ ё ки хато бошад ман фикри шумо гӯш мекунам чаро маҳз ин тарона ба дили мухлисони зиёд роҳ ёфт яъне яке аз таронаҳое ки боз бо мадинак назар ва замзама кардед аввалин буд 6 миллион тамошобин дорад ман ҳоло дӯст надорӣ ба фикри ман сурди зур аст бисёр хуб яъне замзама кардед шояд ки мухлисон мепарастам сурди хуб аст мепарастам аз он дида шояд беҳтар аст оҳанги худам аст оҳанги худам нест албатта ин бисёр хуб аст дар мавриди фаъолияти оҳангсозӣ мо рости гап мо фикр мекардем ки тарона ҳатман писанд меояд мояд шояд дар як ҳафта зиёдтар 1 миллион тамошобин пайдо мекунем аммо мутаассифона ҳамин хел шуд ки
متاسفانه نه خوشبختانه هم خیلی شد که ما در یک روز با فکرم 1.5 میلیون 1 میلیون زیاد در یک روز تماشابین پیدا کرد در یک روز و حتی در همون چارتی که آذربایجان و روسیه و تاجیکستان و ازبکستان و قرقیزستان و قزاقستان و دیگر مملکت ها هستند در یوتیوب در آنجا یک هفته ما جای یکم بودیم. توش تصور کنید یگار کرید در خطر 6 است سرونده از تاجیکستان مدینه مبارز رقمی در جای یکم و این رکوردی گذاشته ما که در چارت ما یکم ایستادیم بغیر از اونی که ما در پراسموت رکورد گذاشتیم این هیچ کس تا حال تکرار نکرده است و در تاریخ موسیقی تاجیک هم این کار نشده است. این خبر رو شما یکمین شده فهمیدید یا اینکه شخصی از تیم از دوستان از نزدیکان از همکاران من خطا نکنم برای من بیروز زیور با فکرم گفتن که در رو تماشا کن که در سرخطی اون وقتی که ما دیدیم سرخطی سیوم بود با فکرم در سرخط سیوم است و نگاه میکنیم پگاه بیدار میشیم در سرخط یکم و اونجا ما یک هفته قریب ایستادگی کردیم. بله این تنها درک از آن میدید که مخلصان شما تنها از بله لیکن فرمول ترانه ما شخصا خودمون انتظار نبودیم که تو این درجه مشهور شده میتواند و چنین پراسماتور زیاد هم میگرد که حتی چنین پراسماتور میگرد که این رکورد میشه در تاجیکستان و ما باور نداشتیم. ما گفتیم ها ترانه خوب ترانه بد نیست شاید تو یک اندازه مشهور میشد یعنی که شاید یکی ما فکر نکردیم که دوست نداری و مثلا میپرستم نزد این ترانه خود یک نمیدونم کو زمین آسمان میشه. با فکر من تنها اودیتوریا با همین یک دوئت مبارز و مدینه شاید به قبل عادت کرده باشد. این رو هم باید به نظر شاید ولی برای چی نگین دو ترانه این چنین پراسماتور نگیرید تو محض همین ترانه چنین پراسماتور گیری یعنی تنها ما اونها رو آماده کردیم با مانند روانشناسی پسیخولوژیا یعنی همون مرحله قبول کردن. باز میگم فیلم براره بسیار خوب میشه واقعا با همین خاطر حالا ما میریم شاید که ما در خود افیری آزیا پلوس هم ما هم صحبت شدیم که شاید برای آدمان شوق‌آور است که اصلا حتی شاید وای سرود هم شوق‌آور نه اصلا برای تماشابینان شوق‌آور اون است که ما در اون کلیپ یک جای نقش آفریدیم شاید همین چیز شوق‌آور باشه. درست. اکنون با پرودیوسر باز هم آزمایش‌های خود رو ادامه میدید. من باور دارم در مورد این مسئله تا اینکه باز هم چنین ترانه‌ها رو ادامه دید. میدونید میخواستم در مورد ترانه‌ها و عموما یک چند ترانه‌هایی که بسیار خاطرمون هستند در سال 2024 یک چند سال‌های بودن در مورد اونها ترانه تاجیکستان با پیش بسیار عجیب است. در تلگرام شبکه رسمیش ما پیدا کردن نمیتوانیم در شبکه یوتیوب پیدا کردن نمیتونیم ولی سر و صداهای این ترانه در اینستاگرام به نهایت زیاد بودن. بله ترانه راستی گپ فقط در رادیو آزیا پلوس با پورگی معرفی شده است و خلاص نباید ما کلیپ میکردیم از اون لیاس که ما یک بار سفرم برآمد و باز وقتی که من بیکار شدم رژیسورمون نتوانستند کارگردان نتوانستند برای همین ترانه هم خیلی من فکر میکنم که شاید یکان کلیپ کنیم برای مراجعت میکنم با آزیا پلوس یکان کلیپ فکر کنید ما این ترانه باید کلیپ کنیم بسیار ترانه خوب است ترانه معاصر است در واسه وطن است MP3 هست الکی آماده است ولی ما کلیپ نداریم و باید کلیپ کنیم. اکنون منظوری من اینجا سرزنش کردن خواننده دخان نیست همچون آموزگار بیشتر در مورد لایحه با ما بگید کی آماده کرده است؟ این آهنگ خودم است متن احسان ازمیان شعر احسان ازمیان است آهنگ من است آرانژировка در ازبکستان شده است بسیار هم آرانژировщики خوب شنیدین و این ترانه همینطور ایجاد شده است و عموما فکری ایجاد کردن چون این ترانه بود زیرا که من بسیار ترانه رو در واسه وطن گوش میکنم و خواستم که من هم یک مهر و محبت خدا نسبت وطن با ترانه‌ای که با استیل من با سبک و اسلوب من موافق است با همون انعکاس کنم و همیشه مهر و محبت خودم نسبت وطنم انعکاس کردم بسیار ترانه خوب است باید که ما باید ترانه چی بگم با پورگی انتشار کنیم یگان کلیپ خوب کنیم یا یگان نمیدونم من راستی گپ اینقدر دوست نمیدارم به نوار انتشار کردن ترانه رو کم وقت میشد که به نوار انتشار میکنم واقعا هم من کوشش میکنم که یگان میوزیک ویدیو باشد کلیپ باشد یا حد اقل از یگان جز یگان صحنه یگان چیز برای بسیار برای من پسند نیست این کارو اگر کردگی باشم دونید که مجبوری بود
ё ин ки тарона сахт барои ман писанд набуд. дар ҳамин тавр ҳам дар YouTube як навори хурди 1 дақиқаву 15 сония бошад шояд ҷамъ карда нашр кардаед ё ин ки ман намедонам дар YouTube шабакаи Валиҷон Азизов буд ё ин ки ман намедонам он аккаунти қалбакӣ буд, вале ман ҳамун наворро қисман тамошо кардам ки таронаи Тоҷикистон ба пеш дар як шакли ман дар Instagram мо як навори кӯтоҳ як рилс омода кардем, интишор кардем ва рилсе дуруст рилсе интишор кардем, бояд клип ба пуррагӣ мебаромад. Яъне клип қисман омода ҳастам, гӯем хато намекунем. Аз сабаби оне ки мо вақте ки ҳамин як чиз ҳастам, ман як хислат дорам ки ҳамин коре ки як бор писанд наомад дигар намехоҳам ва ба вай кор баргардам. Ҳамин сабабам ҳаст ки камтар ҳамин хислати нодуруст аст, вале дар баъзе мавридҳо дуруст аст. Яъне бештар чунин як хислати идеалист будани инсонро нишон медиҳад. Шояд барои писанд наомад ин кор тақрибан ман мегӯям ки плюс минус ин кор тайёр буд. Фаҳмо. ин кор тайёр буд, барои писанд наомад ман гуфтам ягон чизи хуб мекунем, баъдан интишор мекунем ё танҳо дар саҳна мехонем, баъдан интишор мекунем. Барои ҳамин сурудам хеле ки шумо дуруст қайд кардед, ба пуррагӣ интишор шудагӣ нест. Дар эфири радио Азия Плюс мо интишор кардем тарона ва баъд аз он ҳамин хел тарона дигар интишор нашуд, ҳатто дар телеграм канали ма ҳам нест. Дуруст шумо қайд кардед. Воқеан ҳам. Ва як масъалаи дигар он аст ки вақте ки шумо ба солҷашни радио Азия Плюс омада будед, шумо ба касе не ба ман нигоҳ кардед, гуфтед ин таронаро ба пуррагӣ гӯш кардед? Ман гуфтам ҳа, дар Инстаграм. Шумо гуфтед на, дар Инстаграм он дар шакли пурра нест. Ва ман ба ҳар нав ба вақте ки омодагӣ медиҳам ба ин барнома, ба ҳар нав таронаро то охир гӯш кардам, ба ман писанд омад. Яъне расмиятҳо иҷро шуданд, гуфтам мумкин аст. Ва умуман соли 2024 дар мавриди таронаҳои шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ солҳо зиёд ба миён меоянд. Хусусан қайд кардан мумкин аст таронаи булбул. Сару садоҳо умуман каме як эффекти манфӣ ин сару садоҳо то ба шумо омада расиданд ки то ҷое умуман суханҳои гуфтан мумкин аст ки суханҳои нохуб, вале шарҳ кардан дар шабакаи Фейсбук ки албатта чӣ навистиам барои ман шавқовар аст. Акнун ман ба пуррагӣ онро не ба пуррагӣ нагӯед, ягон ақорат бошад гуфтан не, вале умуман чунин як гуфтан мумкин аст ки онро каме ба як тарзи манфӣ бошад ки шарҳ доданд. Чӣ гуфтанд барои ман шавқовар аст? Чӣ гуфтед боз? ман бисёр чия нағз мебинам вақте ки як инсон дигар кор мекунад ва боз як зумра инсонҳое ки умуман кор намекунанд, ҳатто як суруд интишор накарданд, ҳатто чун клипи булбул бисёр клипи зебо аст ки мо нейросета истифода бурдем, бисёр зебо шудааст. Худи тарона ҳам бисёр зебо. Ин шеъри Орзуи Соев аст, оҳанги Даврони Раҳматзод, ду як шахсиятҳои барҷастае ки барои пешбурди мусиқии тоҷик сабби беандоза доранд, онҳо кор карданд. ва критикои мо шояд боз чӣ ёфтанд? Барои шавқовар аст. Бовар кунед, ман ҳам дар масъалаҳои манфӣ зиёд ҷустуҷӯ намекунам. Рости ба ҳар ҳол барои ман шавқовар. Ман ҳам акнун шояд баъд аз барнома боз ҳам муфассал шинос мешавам бо ин масъала, вале дар маҷмӯъ ман бар он ақида будам ки ҳамчун муаллиф, ҳамчун сароянда шояд шумо огоҳ ҳастед. Шумо медонед, ман умуман агар медонистам мегуфтам ки медонам, ман намедонам. шояд ман охири вақт аҳамият наметиҳам ин чизое. Чун солҳои пеш дар хотир дорам Мубориз Усмонов ҳатто ба ҳар як шарҳи Фейсбук агар манфӣ бошад вақт пайдо мекард посух гӯяд. Шояд пеш будам хел. Ҳозир вақтамам бошад намекунам барои чунин инсонҳое ки суханҳои бад менависанд ё ягон намедонам кунҷковиву намедонам ба ҳаёти шахсии он кас дахолат кардан, ба корҳои эҷодӣ, вале бисёр муҳим. Агар шумо оиди ман ягон баҳс бошаду дар он ҷо шумо гуфтугӯ карда бошед, умуман ҳамон мунаққидони гиромиқадри ман бисёр шод. Зеро мегӯям ки инсонро кадом вақт танқид намекунам. Вақте ки валакай чӣ? Зиндагӣ намекунад. Бале. Дар ҳаёт нест. Бале. Барои ҳамин дуруст аст ки танқид кунанд. Чӣ гуфтанд? Лекин дар он муҳтавои гап чӣ аст? Муҳтаво чӣ аст? Намедонам. Шеър писанд нест барои ё оҳанг писанд нест? Ман ҳоло дар сатҳи сарлавҳа шинос ҳастам бо масъала. Ин хело пеш буда вақте ки интишор шуда буд ба фикрам. Агар ғалат накунам, ин якчанд моҳ аст ба назарам. Ҳамин тар гуфтам мумкин аст. Суруд як моҳ шуд. Зеро ҳамон вақте ки як моҳ пеш интишор шуда буд, ҳамон вақт бошад. Вале ман мегӯям ки чизе нависанд ё ин ки нанависанд, бисёр шахсиятҳои барҷаста кор карданд. Орзуи Соев, Даврони Раҳматзод,
клип аст Азим Ҳикматуллоев аст. Клипам бисёр клипи хуб кардем. Лекин ман ҳатман медаром мехонам, акнун барои ман шавқовар шуд ва як посухи хубам шояд ки диҳам. Лекин ман одатан мегӯям ки охиро як 2 сол ё 3 сол мешавад ки ман умуман ҷавоб намедиҳам ба ягон ман масъалаи ягон чиз менависам. Ман одамони зиёд ҳастанд ки ягон кор намекунанд ва метавонанд ки нисбати ягон кас ягон даштном нависанд, ягон сухани қабеҳ нависанд, чизе ки мехоҳанд нависанд. Барои ҳамин агар мо ба ин чунин инсонҳо аҳамият додан гирем, медонед чӣ мешавад. Муи ман 30 аст дӯстони азиз, барои ҳамин ин аз он шаҳодат медиҳад ки барои ман ба гуфти ба қавли ҳамун гап фарқаш нест. мо чӣ менависед? Бале, ман медонам ман чӣ кор карда истодам ва одамони соҳибкасб, одамони пуртаҷриба, одамоне ки дониши хуб доранд, саводашон ҳаст, онҳо мефаҳманд ки ин чӣ гуна чиз аст, сифаташ чӣ гуна аст ва меҳнат чӣ аст. Барои як таронаи омода кардан бо клип, ёй дӯстони азиз, шумо надонеду нанависед хубтар аст. танҳо як mp3 $3000 арзиш дорад бо гуфтаи Муборис Усмонов дар яке аз суҳбатҳо. mp3 хуб. mp3 хуб. Ман ҳамин клип рафта истодааст, бисёр клипи зебо аст. Ман ҳайрон. фаҳмо. Дар акнун каме боз ҳам ба фаъолияти соҳибкорӣ мегзарем. Ман ба чӣ хотир имрӯз дар мавриди соҳибкорӣ ман зиёд пурсол мешавам. Дар оянда нақшаи таъсиси студияи мусиқавии худро доред? Яъне бо ҳамон бо чӣ? Яъне бубинед, бо ҳамон гӯем ба истилоҳ нетворкинг, ҳамкорӣ, шариконе ки шумо доред, ин чиз имконпазир аст ва ин лоиҳаро дар сатҳи баланд ба роҳ мондан ҳам имконпазир аст. Бале, ман рости гап бисёр фикрҳои хуб. Ман ҳатто мехоҳам ки як озмуни мусиқавӣ ҳам шавад ки мо ҷамъ шавем ҳамроҳи ҳамкорони азизи ман, масалан як лоиҳаи мусиқавӣ ҳам кунем ки санъаткорони умуман ҷавонони зиёде ҳастанд ки истеъдоди хуб доранд, вале мутаассифона дастгирӣ надоранд. дар вақташ мо ҳам шояд ягон кас дастгирӣ муайян накард, мо истеъдод доштем, хоҳиш доштем, вале ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки мо бояд як платформаи муайян, як площадка, як майдоне бояд ташкил кунем ки як ҷое ки шумо дуруст қайд кардед, он ҷо ҳам мусиқӣ интишор шавад, ҳам мо клип сабт кунем, ҳам дастгирӣ кунем ҷавонҳо ва як озмуни мусиқавӣ ҳам намерасад. Шояд ин озмуни Азия плюс ҳам кунад хуб мешавад, шояд дигарон, вале ман чунин фикр дорам ки як озмуни мусиқавӣ лозим аст барои рушди мусиқии муосир. Ва мо ҳозир студия дорем, мо ҳам видео студияи хуб кардагӣ ҳастем дар ҳамин шаҳри Душанбе, ҳамроҳи Азим продакшн, ҳам як видео студияи хуб, ҳам студияи сабти овози хуб кардагӣ ҳастем. ман шумо даъват мекунам ҳатман биёед. Он ҷо ҳам радиои мо аст, авторадио, ҷо ҳам радиои мо ҳам аст, ҳама чӣ дар як ҷо аст. барои ҳамин авторадиоро мебурем, баъд инҷо Азия плюс аст, инҷоро акнун буридан лозим аст, ин хоҳиши ман аст. Ва як масъалаи дигарро ман мубориз муайян кардан мехостам дар ҳамин нуқта. Гуфтан мумкин аст ки шумо фаъолияти продюсерии худро ба як сатҳи дигар мебароред, яъне Муборис Усмонов ҳамчун продюсер, чун ҳамчун сароянда аллакай гуфтан мумкин аст ки ба як натиҷаҳои муайян расидаед ва акнун ба фаъолияти продюсерӣ оғоз кунед. Бале, ман мехоҳам, ман чунин нақша дорам, чунин ният дорам, нақша надорам. рости гап на мо ина як ба ягон нақшаи муайян тартиб надодем, бароим дурӯғ мешавад ки нақша дорам. Ман хоҳиш дорам чунин имкониятам дорам ки дастгирӣ кунам ягон кас, лекин вақте ки муносибати ҳам баъзе ровиёна мебинӣ, ҳам баъзе сарояндаҳоя мебинӣ навкора ва ту фикр мекунӣ ки барои чӣ дастгирӣ, барои чӣ чиз маблағ сарф кунӣ ё барои чӣ дастгирӣ кунӣ, вақте ки аллакай онҳо ҳоло ба як натиҷаи аниқтараш ба ягон дастовард ноил нагаштанд, вале аллакай рафтор, гуфтор, тарзи ҳамин одобу сухану дигару дигар чиз аллакай маълум мешавад ки фарқ мекунад. барои ман мегӯям ки ҳар як инсон бояд худ пеш аз ҳама барои худ кор кунад ва барои худаш продюсер шавад. ина ҳама кори зур аст, барое ки вақте ки шумо бо продюсер кор мекунед, қоидаи вақти продюсер барои шумо як маблағи муайян на танҳо дониш нишон медиҳад, роҳ нишон медиҳад, боз як маблағи муайянам бояд ки барои шумо сарф кунад, сармоягузорӣ кунад. бале, харҷ кунад. вақте ки ин маблағ харҷ мекунад, вай бояд ҳатман чӣ кор кунад? Баргардонад. Сарават пули худа гардонад, боз фоида бинад ки ин қадар вақт, асаб чиз сарф мешавад. барои ҳамин бисёри нафарон, бисёр ҳолатҳо на танҳо дар мо, дар дигар мамлакатҳо ҳам чунин ҳолатҳо шудааст, дар мо ҳам шудааст ки ин қарордоде ки ҳатто баста мешавад, ин ягон маъно намекунад вақте ки сароянда мехоҳад ки равад.
шумо худ шоҳиди Барон ва Абдурозиқ будед. Абдурозиқро ба интервью шумо оварда буданд ҳатто. айнан барои шахсан барои ман худи ҳозир Абдурозиқ яке аз тоҷикони воқеан машҳур аст ки бояд ки мо ифтихор кунем аз ин чиз. Бояд ки ман шахсан ифтихор мекунам ва бисёр шудам. Ҳар як агар тоҷик ҳам машҳур шудан гирем медонед чӣ гуна мешавад. Ҳамаш хуб мешавад. Ин чиз бисёр хуб аст. Ба ғайр аз оне ки як кори бад карда нишон додан, бигзор мана бо ин чиз нишон додем. Дар Болливуд аст, дар Арабистони Саудӣ аст, дар дигар ҷо аст. Дар Манчестер баробари Криштиану Роналду пешвоз гирифтан уро. Бале, мана чӣ мехоҳед дигар? Чӣ мехоҳед? Дар чанд ҷо тарабхона дорад, тиҷорат дорад дигар. Оно киро мешиносанд пеш аз ҳама. Вақте ки ба Википедия медоранд мегӯянд Абдурозиқ аз гӯё аст, мегӯянд аз Тоҷикистон. Барои мин хуб аст. Дӯстони азиз, барои мин ҳар як коре кунем ки ҳамин Тоҷикистона воқеан дар сатҳи байналмилалӣ ба таври хуб нишон диҳад. Шумо ба ҷои сафар доред ё нақшаҳое доред барои соли 2025 ки умуман корномаи касбии худро ба як каноре гузошта ба дигар корҳо машғул шавед? нақшаҳои нав доред? Ман намедонам, фарзандатонро оиладор мекунед ё чӣ нақшаҳо доред шумо? Ман мепурсам, ман мегӯям ба чӣ хотир. шумо аллакай 10 то 15 таронаи омода доред ки то соли 2026 дар нақша доред ки онҳоро интишор мекунед дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Ман намедонам бо чунин реҷа клип бояд сабт кунем барои 10-15 тарона. як-ду клипи сабт кардаги мо аст. Дар Баку мо сабт кардем як клипи бисёр ҳам хуб. Тарона бо забони русӣ аст. Но бо ду забон мебарад, ҳам забони русӣ, ҳам забони тоҷикӣ ва интишор мешавад. боз қариб дуруст гуфтед як 15 таронаи дигар ҳаст ки мо бояд омода кунем. Вале ягон ҷо рафта нестам. Дигар корҳое дорем ки мо бояд ки оно кунем. Якчанд корҳои шахсӣ гӯем. Не, ман шуморо мефаҳмам. Яъне гап сари чӣ меравад? Муборис Усмонов инсон аст. Як муддати муайян Муборис Усмонов хаста мешавад, як муддати муайян хушҳол аст, як муддати муайян ошиқ аст. Муборис Усмонов завод ё ин ки фабрика нест ки истеҳсол кардан мегирем. Чаро як то ду то ё ин ки се то вобаста ба илҳом, вобаста ба ҳавас, яъне боз ҳам самимият дар ҳамон. Агар илҳоми маро гӯед, ман метавонам ҳар ҳафта як тарона интишор кунам. Шо бовар мекунем диктофонамро мекушем, оҳанг яке ба сари ман мебиёд. Ман бисёр таронаҳоям хеле эҷод кардам. ва оз диктофона мекушем як зумра таронаҳое ҳаст ки агар гӯед ман ҳар ҳафта якто таронаи нав метавонам. дирӯз буд ба фикрам як идея хуб омад, гуфтем идея хуб, ба диктофон забт мекунам, баъд мерем студия мешинем, кор мекунем, пурра мекунем. ва яъне ки идеяҳо бисёр ҳам вай аст. Ман нисбати вай таронаи Булбул ҳозир мо хондем вақте ки суруд рафта истода, дар он ҷо навиштанд ки гӯё ки нозе ки ту дорӣ ҳама дорад, ин гӯё ки пасзании маъшуқа аст. ин фикр мекунам ки асосан ба ин савол ба пуррагӣ ҷавоб дода метавонад Орзуи Суф, зеро муаллифи ҳамин шеър аст, матн аст. ва он чизе ки онҳо дидан доим мегӯям ки нозе ки ту дорӣ ҳеҷ кас надорад, бояд ҳаминро гуфтанда кунад, ё ки маъшуқаро ба осмони ҳафтум баровардан. Инам дуруст шояд аст. Шояд ин ям як тарзи, агар шеъра уман ҳамин суруда ба пуррагӣ гӯш кунад, нафаре ки танқид карда истоданд, агар ҳамин суруда ба пуррагӣ гӯш кунад, ва як кас мефаҳманд ки яъне ки мегӯяд ман чанд корҳое кардам ки ту дилатро ба ман надодӣ. акун гӯё ки нозе ки ту дорӣ ҳама дорад. Ина ба фикри шахсии ман як тарзи фиребкунии дилбар аст ки гӯё ки ин қадар ноз накун, чӣ лозим, мисли ту зиёд, то оне ки дила ба даст биёрӣ. Барои дӯстони азиз, мардони азиз, ин як лайфхак буд, шумо нафаҳмидед. маслиҳат буд. албатта ин маслиҳатро истифода баред ва дар мавриди дигар гуфтан мехостам, илова кардан мехостам ки албатта ошиқон чанд гуна мешаванд. ҳастанд ошиқоне ки ба монанди ту касе нест ва ё он ошиқоне ҳастанд ки ба монанди ту. яъне мувозината доштан дар кор. ба дилбарам гуфтан ҳар дафъа ҳар навбате ки меҳру муҳаббати зиёдам медӣ, зан ҳам аз ин чиз бисёрам чӣ гӯям ба боло меравад, ту дар пастӣ мемонӣ. ин ҳолатам фаромӯш карда кор. як баланс, як мувозината доштан дар кор. барои ин лайфхака истифода баред. ман лайфхакҳо аз таҷрибаи Муборис Усмонов зиёданд. ба ҳамин хотир мегузарем таҷрибаи маро нагӯ. дар мавриди таҷрибаи Муборис Усмонов намегӯем. ва идома медиҳем барномаро. рақобат байни сарояндаҳо ба назари шумо дар шоу-бизнеси тоҷик вуҷуд дорад ё на, ва ин рақобат ба шумо таъсир мерасонад ё не? рақобат фикр мекунам дар ҳама давру замон буд ва хоҳад монд, вале ман як стили худама дорам, равиши худама дорам, роҳи худама дорам. барои ҳамин
ман ба дигарон аҳамият намедиҳам, кордорам нестам, вале ҳамаи ҳамкасбонам дӯст медорам. Зеро нигоҳ кунед, ман як 3-4 соли охир аст ки умуман ворид шудам ба чӣ гӯям ба қатори сарояндаҳо ва барои ҳамин ман фикр мекунам ки рақобату баҳо додани эҷодиёти онҳо ин кори ман нест ва ман ин чиза баҳоям наметиҳам, кордорам нестам ва билохира чӣ хеле мегӯям ин ҳар як сароянда бевосита аудиторияи худро дорад. Мо баъзи сароянда мегӯем ки сарояндаи хуб нест, лекин дар асл ваям аудиторияи худшо дорад, ваям даъват мекунанд, кор мекунад. Барои ҳамин ин як чизе медонед чӣ аст? Ин як масъалае ҳаст ки дар ин масъала як каса хубу як каса бад гуфтану бо он кас рақобат кардан кори дурустам нест. Фақат ту он коре ки худат нақша гузоштӣ ба сомон расондан мехоҳӣ, ҳамон корро карда рафтан мегирӣ ва фикр мекунам ки дигар ҳамаш хуб мешад. Аз бахилӣ кардану аз як каса бад дидану ё бо як кас рақобат кардан ҳеҷ чӣ намешад. Вале ба ҳар ҳол вақте ки сарояндаҳои зиёд ҳама якҷоя кор мекунанд, шумоам агар бо кор ба онҳо ҷавоб диҳед, ин рақобати солим аст ва рақобати бисёрам барои пешравӣ ва рушд мусоидат мекунад. Ин бисёр чизи хуб аст. фаҳм, яъне шумо танҳо ҷонибдори рақобати солим ҳастед. Бале. Як масъала дигар, шумо чӣ гуна шабакаҳои иҷтимоиро барои муошират бо мухлисон истифода мебаред? Бигузор гап сари соли 2023-2024 бошад. Дар мавриди солҳои пеш мо дар ҳафти суҳбат аллакай қайд кардем ки вақт бештар доштед. Бале, ҳозир истифода мебарам. Саҳифаи ман медоред, фақат реклама аст. Деки истифода мебарам. Инро ман нагуфтам. Ман худам гуфта истодам. Ман худам гуфта истодам. Истифода мебарам бисёр хуб ва сипос барои шабакаҳои иҷтимоӣ ки ба ғайр аз оне ки мо бо мухлисон наздик мешавем, бо бисёр пули калонам кор мекунам. Ташаккури зиёд. Инро на ҳамаи сарояндагон дар барномаи ман росташро мегӯям. Ман ягон сиру асрор надорам ин масъала, барои ман росташро мегӯям. Дилхоҳ мавриде ин чӣ ҷои пинҳонӣ аст? То куҷоам пинҳон мекунед? Не ки мо суҳбат мекунам, ман бисёр суҳбат мекунам, ба баъзе чизо ҷавоб медиҳем, ба баъзе чизо не, але мисли ки пештара буд, чунин нест. Дуруст шумо қайд мекунед ки чунин нест ки ҳозир шинед ба ҳар як комментарий ҷавоб диҳед. Вале мухлисони азиз, ман ҳамаи комментарии шуморо кӯшиш мекунам ки хонам, вале хеле ки дестед охирои вақт аз бисёр чизо бехабар ҳастам. Аз он лиҳоз ки шояд вақт кам бошад, шояд ягон ҳолат дигар бошад, лекин ман кӯшиш мекунам ки баъзе чизоям хонам. Масалан ҳозир баъзе чизои шумо гуфтед, мо нав даромадем хондем, ман бисёр чизо намедонам ҳатто. Шояд аз як лиҳозам хуб аст надонистани чизои. Воқеан ҳам. Як масъалаи дигарро пурсидан мехостам. Ман намедонам то чӣ андоза ин масъала ба шумо писанд меояд ё не. Муборис Усмонов аз ҳамон солҳои муваффақ шудан ҳамчун ровӣ бо ҳамаи сарояндагон дар муошират аст. Будан чунин ҳолатҳое ки ман намедонам шояд нофаҳмӣ миёни X сароянда ва Y сароянда буд ва шумо тасодуфан дар мавриди ин масъала маълумот пайдо кардед ва дар ҳамон ҳолат шояд чӣ тавр аз ин ҳолат баромадед? Оди як моҷарои ду нафар ҳамкасбони ман, яъне ман фаҳмидаму чӣ гуна аз чӣ кадом ҳолат баромадам. Яъне ман намедонам шумо бетарафиро интихоб кардед дар мавриди ин масъала, умуман ба касе кор нагирифтед ё ин ки ба ҳар ҳол бетарафиро интихоб кунедам. Ҳаст як тарафе ки барои шумо зиёдтар писанд меояд ва шумо инсонам шояд аз наздик ҳар ду тараф ҳам шиносед, вале як тарафа боз зиёдтар дӯст медоред. Барои чӣ? Барои ки ҳаст сабабҳои объективӣ. Яъне мегӯянд ки бояд мо шаффоф нигоҳ кунем ба масъала ва баланс бошад, бояд мувозинат. Барои чӣ? Чизи хуб аст вақте ки як баробарӣ ҳаст. Вақте ки ту нобаробариро мебинӣ, он вақт агар ту инсони комил бошӣ, инсони виҷдон дошта бошӣ, бевосита ҳамон чиз туя боло мегирад, ҳамон инсонгарият ва ту нобаста аз оне ки кӣ барои ту наздик аст, кӣ не, ту кӯшиш мекунӣ ки ҳамон нобаробариро дида онро ислоҳ кунӣ. ё ки ба мувозинат дарурӣ. Бале. Барои ҳамин дар ин масъала вобаста ба ҳолат ман мегӯям ки ин аз ботини шумо вобастагӣ дорад ки шумо чӣ гуна оиди ин ён масъала таассурот доред. Муборис, як бора суолро акнун аз шумо пурсон мешавам, чун вақти барнома то ҷои маҳдуд аст. чӣ гуна вақтро берун аз саҳна мегзоред ва умуман ба дигар ҳунарҳо низ шавқ доред ё ин ки на? Ба дигар ҳунарҳои бо эҷодиёт пайвастагӣ доранд онҳо. Инро акнун аз шумо пурсидан мехостем. Ин суол шуморо ба як чаҳорчӯбаи муайян маҳдуд накарда истодааст.
берун аз санда вақта ҳамроҳи дӯстон мегузаронам. Бисёр вақт ягон ҷо мешинем, чой менӯшем, ягон хӯроки ё ягон хӯроки болаззат худам омода мекунам. ҳамроҳи оилам, ҳамроҳи дӯстон. вақте агар вай ёбам, саёҳат мекунам бисёр вақт. Лекин аз ҷилоби оне ки худи кори мо аллакай саёҳат аст, саёҳату кор бо ҳам тавоманданд. Барои ҳамин ҳамин хиёлатҳо ҳаст. оиди ҳунарҳо бисёр кино барои ман писанд аст. Мехоҳам чунин хоҳиш дорам ки дар ягон филми хуб, филми ягон яксерияги хуб, бо сифати хуб, масалан бисёр филм тамошо мекунам бисёр бор дар вақти холигиам. Мехоҳам дар ягон филм нақш бозӣ кунам, нақши асосӣ. Ман дар яке аз филмҳо ба наздикӣ нақш офаридам. Нақши асосӣ набуд, як эпизод буд. Худамро нақши камео мегӯянд. нақши худамро офаридам. Филми Паканаи айнакдор аст ки ин якум филми дар жанри фентези аст. Детская фантастика. Филми фантастикии кӯдакона аст. истеҳсоли сухтсинамо. Истеҳсоли сухтсинамо аст ки бисёр як тими калон кор кардан. Дар ҳафткул сабт шуда буд дар тарафи Панҷакен. ҳаминҷо ман нақши худамро офаридам ва ин филмам ба наздикӣ интишор мешавад, тамошо мекунад. Ман бисёр командаи калон кор кардааст. Вале ман мехоҳам ки дар нақши асосӣ дар ягон филм бозӣ кунам ва баъзе пешниҳодҳо буданд, лекин худи сценария барои ман писанд намуд, ё ин ки тиме ки кор мекунад. ҳозир як гуфтушунӣ дорем ва шояд ки ба наздикӣ дар яке аз филмҳо нақши ман мехоҳам ягон студияи хуб кор кунам. яъне мехоҳам ки дар ҳамин соҳаи синамо худа рушд диҳам, бале кор кунам. дар ютуб сериали ишқ бу душанбе ҳам соли 2021 нақши камео буд, нақши худро бозӣ кардаед? 20 серия дар он ҷо. 20 серия ва ҳатто таронаи худро ҳам то ҷое ду тарона мо баъд саундтрек кардем. Ду тарона буд. Сару садоҳо буданд ки бо Навиҷон Пирматов гӯё ки як маблағи муайяне пардохт карда бошед. Ин ҳақиқат аст ё ки на? Не, ҳақиқат нест. Мо маблағи он пардохт накардам то ҳозир. ин гапҳо ба фикри ман дурӯғ ҳастанд. Тамом, мо аллакай муайян кардем барои худ. Клипҳои шумо чӣ гуна ба вуҷуд меоянд? Идеяҳо аз худи шумо ҳастанд ё ин ки як гурӯҳи муайян? аксарияти идеяҳо ман худам фикр мекунам. баъзан маврид бо он тиме ки баъзан маврид бо он тиме ки кор мекунем ва ё, вале асосан аҳамият дед ман худам фикр мекунам. Худам вақти суруд аллакай ба пуррагӣ тайёр мешавад, онгӯ дар мисари ман ягон идеяи муайян давр мезанад ва баъд аз он мо мегирему рӯи навор мебарем. Саломат бошед. Соли 2024 рӯҳман як соли бобарор буд барои шумо. Хусусан дар Dream Fest ширкат кардед ва сарояндагоне ки албатта дар олам, дар ҷаҳон, дар гети мешиносанд, Джейсон Дерулои амрикоӣ, Ҳамали Навай ва якчанд сарояндагони дигар дар он ҷо ширкат доштанд. ва танҳо аз Тоҷикистон шуморо даъват кардан. Чӣ тавр шуморо даъват кардан ва ман ҳиссиёт аз баргузории чорабиниро шунида мехостем. барои ин ки ман бачаи нағзам барои маро даъват кард. Не, мо як тарона доштем, больше не пиши. Ин тарона ҳамин хел шуд ки бисёр таронаи хуб баромад ва тавассути дӯсти мо Рустам Ҳикматуллоев то гӯши Эмин Агаларов ҳам рафта расид ин тарона ва онҳо ба чунин хулоса омаданд ки ҳатман мубориза бояд даъват кунем ба ин чорабинӣ ва ин таронаам иҷро кардам ва як таронаи навам дар он ҷо муаррифӣ кардем. Эмин Агаларов ташкилкунанда буд? Эмин Агаларов ҳам ташкилкунанда ва ҳамон шаҳре ки дар он ҷо Сибриз ном дорад, шаҳраке ки сохта мешавад, ва шаҳра ба пуррагии Эмин Агаларов сохта истодааст. Рафтем дар саҳифаи ютуби ман ҳаст видео чӣ гуна гузаштааст ин чорабинӣ, ҳатман дар омада тамошо кунед. Бисёр чорабинии хуб буд ва боз ҳам як чорабине буд ки чӣ хеле гуфтед тамоми легендаҳои мусиқии дунё ҷамъ шуда буданд ва барои ман яке аз дастовардҳои муҳим дар ҳаёти ман буд ки дар чунин чорабинӣ иштирок кардам ва ин хушбахтист. Саломат бошед. Мубориз медонед, ҳар як шахс барои худ эҳтиром дорад, қадр албатта обрӯ дорад, вале чунин як хоҳиш бошад, шояд бо онҳо рафта яъне мусоҳиба доштан, суҳбат кардан, акс гирифтан, чунин як фикру андеша набуданд дар вақти чорабинӣ? Рости гап, мо ҳама дар якчанд зона аст. Зонае аст ки барои офизон дар онҷо дастархон кардан, дигар. Мо ҳама якҷоя будем. Ман дар онҷо 3 рӯз будам, 3 рӯз мо ҳама якҷоя будем. Як зона будам. Дилхусарондаи машҳуре ки шумо мешиносед, ҳама якҷоя будем. Ман фикр намекунам ки ҳаст ронда ки ман мехоҳам бо онҳо акс гирам. Масалан, ҳаст ровиёне ки мехоҳам бо онҳо акс гирам.
вале мо бо эмин акс гирифтем, бо дигарон акс нагирифтам барои аз он лиҳоз ки шояд чунин хоҳиши калон набуд. Ман масалан барои ман Алексей Чумаков аст, ман он рафаро бинам, мо акс надорем то инҷоре, ман бинам ҳатман мехоҳам ки акс гирам. Масалан бо Иван Ургант акс гирифтам, ҳатто ҳамсӯҳбатам шудем. яъне ки бисёр орзуе буд ки орзуи асосии ман дар он ҷо ҳунарнамоӣ кардан буд ва ман ба мақсади худ расидам. Тамом. беҳтарин. Ва боз як рӯйдоди дигарро аз соли 2024 хусусан ҳатто аз моҳи ноябр аст қайд кардан мумкин аст ки шумо ровии тӯи фарзанди Шабнами Сурайё Шарифҳамо будед. Дуруст. чӣ тавр ровии беҳтарин дар тӯи беҳтарин. акнун фаҳмо, аммо бо буҷети камтар Фирдавси Каримзодро аз хотир набароред. чорабинӣ чӣ тавр баргузор гардид? чорабинӣ бисёр хуб буд дар яке аз меҳмонхонаҳои гаронарзиштарини Дубай ва худи ҷое ки чорабинӣ шуд, дар он ҷо ҳам бисёр чорабинӣ хуб буд, дар сатҳи олӣ буд ва пай Шабнам хоҳиш карда будам ки ман дар он тӯй ба ҳайси ровӣ хизмат кунам ва ман ин корро ба анҷом расондам. ҳоло ин суолро шумо ҳамчун як, ман намедонам чӣ тавр манфӣ қабул мекунед, ба монанди ҳамон маҷаллаҳое ки саволҳои бардуруғ зиёд маълумоти бардуруғ бисёр нашр мекунад. Бисёр шавқовар. аммо чунин як медонем ки ҳатто Шабнами Сурайё саховатпеша ҳастанд дар ин масъала, вале чунин як гонорар ҳаққи қалами муайян доштед барои дар он чорабинӣ ширкат кардан ва ё шумо танҳо ба хотири дӯстӣ рафта хизмат кардед? Акун чизи қадар муҳимам нест барои ҷавоб додан, вале ҳамаш хуб буд, ҳама беҳтарин буд, дар умум ҳама олӣ буд. Яъне ки ҳамаш дар сатҳи хуб буд, истироҳат кардем, бисёр тӯи хуб буд, хушбахти хона ҳастем барои оилаи нав. Бигзор ҳамеша ҳамроҳи якдигар бошанд, ҳамдам бошанд, ҳамроз бошанд, ҳамфикр бошанд, ҳамрай бошанд, ҳамроҳ бошанд ва барои апаи гироми қадри мо Шабнами Сурайё хоҳонро дорам ки дар оянда соҳиби набира шаванд, орзу ҳаваси фарзандонро бинанд, зеро хушбахтии ҳар як волидайн ин чи аст? Хушбахтии аст. Ва як ҷумла дигар, хушбахтии фарзандонашон. албатта, ва як чизи дигарро қайд накардед. Мараман фарзандонашон фарзанддор шаванд ва боз моро даъват кунанд, яъне ҷумлаҳои умумӣ ба ҳар нав. ҳозир писартӯй мумкин нест ё дигар баъд аз 18-20 сол шояд. шумо ба дигар кишвар рафтед. Инро ҳам қайд кардам. Саломат бошед. Бисёр ҳам як суҳбати самимӣ. медонед тӯя ма ҳатто дар ҷоҳо нагузарондем тӯя. дар Антарктида гузаронидед? Не дар Антарктида не, дар бисёр мамлакатҳои вай хушбахтона тоҷикои мо бисёр ҳам сарватманд шуда истоданд ва аз ҳамин сабаб мо бисёр вақт бисёр тӯйҳоро монда намешавад. бисёр масалан ҳозир як чунин фаҳмиш аст ки агар мо нишон надиҳем маъное надорад ки дар ягон ҷо набудем ё тӯй нага. бисёри вақт худи нафароне ки соҳиб маърака ҳастанд, онҳо хоҳиш мекунанд ки илтимос сабт накунед, сурат нагиред, вай накунед. Барои тӯй дар ними дунё будем ҳамин 1-2 соли охир. мо бениҳоят хушҳол ҳастем албатта. ва умуман ин навбат агар ман ягон маълумоти ҷуғрофӣ, географӣ ҷустуҷӯ карданӣ шудам, яъне ба Google ворид намешавам, омада ё ба телеграми шумо менависам ё аз шумо пурсо мешавам, ҳамчун як омӯзгори фанни география бошад. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои суҳбати самимӣ. чӣ тавре ки шумо медонед, дарҳои Радиои Азия Плюс ҳамеша барои шумо бозанд, бо хит-таронаҳои нав, бо рӯйдодҳои нав, бо дастовардҳои нав, ҳамеша хурсанд, хушҳолона албатта шуморо интизор мешавем. ман ташаккур мегӯям Фирдавс, барои шумо бисёр омодагии хуб дидед. ман ҳамчун рӯзноманигор, ҳамчун ҳамкасби шумо мегӯям, бисёр омодагии хуб дидед. ин бисёр чизи муҳим. саволҳои по дар ҳаво набуданд. саволҳо маълум буд ки омодагӣ дидед. бисёр мусоҳибаҳои манам тамошо кардед, дар торнамо ҳар чиз кофтед. ман сипос мегӯям барои шумо, барои мусоҳибае ки бевосита ҳирфаӣ буд. ташаккур. Салом бошед. Сипос мегӯем, ба шумо муваффақият ва аз ҳама муҳим саломатӣ таманно дорем ва албатта ҳамеша шуморо дар Радиои Азия Плюс интизор ҳастем. муваффақ бошед. Ташаккур.